ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарон азиз, баҳри ҳамин моли буғазимо яктаи лайка дареғ надора, яктаи лайка бизанед, подписатсия кунед. Иншоалло ки навори хубай, молам беҳтарин моле бародарон азиз. ғанаҷина ки худаш ҳами гусалаи оли боваркол данонош ҷавз хай саросиматар шида бародарон азиз, барахтар ба харафтагия беҳад мола ки аҳл чочпари хуб дора, халтасинаи хуб дора. зимо карта дар бораи мол маълумот метем. иншоалло мегзарем ба мола нишон метем, баъд ба нархнавои мол. як бор ҳоз то мехем бародарон аз қафои мол мола тамошо мекунем. хушрӯ тамошо кунед, аҳамият бите қафои мола. кам тарак пеш бикашда сина чочои мола тамошо кун. беҳад чочпари хуб дора. бародарон аз як бор ҳози мо мола қафоша мебинем, ай қафошам тамошо менем. беҳад халтаи синара биҷад мара чочпари хуби худ дора. ай қафош меқапиш намеҷим бара нарин чочора би беҳад чочпари фасон халта синаи хуби хубира би кушоди синара. масъалаи аҳлиш беҳад мола аҳли хеле мола кам меша бародарон аз нигах. ай пешам синаи мола тамошо кунед. полни айта камера менем синаша ҳамаша бибинед. бародарон азиз хушрӯ тамошо кунед. бародарон азиз мол қарор дорад дар шаҳри бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсапи мо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, метавонед ки биёед дар хона мола айпешӣ бубинед. мол қарор дорад дар шаҳри бохтар, айпешӣ бубинед, баъд харидорӣ кунед. касоне ки қарибанд ба шаҳри бохтар, иншоалло ки беҳтарин мола. масъалаи аҳлиш хӯрданаш кафолат дода мешавад. беҳади беҳад мол аҳли бада хушрӯ фигураи хушрӯрам дора, стойкаки хуби хуб дора мол. бояд боргарам тамошо кунед бародарон, халтасинаша ҳамаша бубинед. ҳозир як бор агар илоҷ шуд дандоношам нишон метем бародарон азиз. иншоалло ки беҳтарин беҳтарин боша мола ки аҳли хуб аст. камтар бардор дандоноро бинед бародарон, беҳад дандонош ҳоли гусалаи мол сараш бите. ҳай барахтар ба харафтаги бародарон азиз. боз як борам такрор шавад. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсапи мо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарон азиз, нарх мегзарем ба нархи асосии мол. бародарони азиз, нархи мол 12500 сомон муомила дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед. фикр ақидотон дар зери комментария бинависед. иншоалло ки молам беҳтарин мола. касе ки бигира иншоалло раҳмат мегӯяд. беҳад синаи хуб дорад, чӯчакҳои ғавси хуб дорад. ба мувофиқи гусалагиш ай нормаш зоита синав парш. иншоалло касе ки агар бо биё ай пеш бибина, баъд бовар мекуна бародарон азиз. то наврҳои оянда худоҳофиз. дар охир парвардигор ҳамаи ғарибону мусофирро барори кор сарбаландию хирати дунёро насиб гардонад. бо ҷебакҳои пури пул бо хурсандӣ ба назди падар модар, аҳли зану фарзандошон бозгардонад. то наврҳои оянда худоҳофиз.